ҳар вақте ки дар зиндагӣ дилмонда мешидам ва ба худам фақат хеле суханон мегуфтам ки худованд чӣ ба ман бояд ин қадар сахтиёро бикашам, чӣ ба ман бояд ин қадар азоб бикашам. Будам ман дар хели тақдира наистӣ ҳамин хел ҳолат мешид ки як нафар қати рӯбарӯ мешидима, он нафар просто мешиш дар пешам дарди дил мекард ва ай ҳаёти худаш нақл мекард. ва вақте ки саргузашти ӯ одама ман медидам, гӯш мекардам, бениҳоят як ҳисси шукргузорӣ дар ман зиёд мешид ва мефаҳмидам ки дар ҳақиқат вай чизе ки ман айвай ношукрӣ кардистам, вай зиндагие ки айвай ман ношукрӣ кардистам, тақдире ки айвай ношукрӣ кардистам, бисёр одамо айвайда бадтара доранд. Бисёр одамо ҳолате ки ма дорам ай ҳолати мада бадтаринашда қарор доранд. Лекин вайёрам сабр кардистанд. Ба тақдире ки худованд дар зиндагии шумо нависагиай, сабр дошта бошед, қабул кунед ва як чиз донед ки худованд шумода бовар дорад ва медонад ки ҳар он чизе ки ҳаст дар зиндагӣ барои хубии шумоаст. Инро хуб дарк кунед. аллоҳ нигаҳбонтон.